Eso preparaste el derecho. Gel sadece. Mustafa Peş. лаънат ба касе ки аз ватан канда шавад, афтад ба ғарибию ба кас банда шавад. чархи фалаке гардаду ояд ба ватан, ин мурдаи садсола зинав зинда шавад. заҳр бодо шири модар бар касе ки ӯ забони модарӣ гум кардааст. салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардан бошед. умедвор ҳастам ки ҳамин навора падлиса мекунед. ин ҷавоб ба он ахмақоне ки мову шумо худобехабароя ҳамватан гуфта, меҳру муҳаббати ватандӯстӣ гуфта, меҳру муҳаббати ҳамдиёрдӯстӣ, бародардӯстӣ, хоҳардӯстӣ гуфта рафта салому алейк мекунем. дар атфет дар ҷавоб мешунавем ки я местни я местная. шумо як меҳру муҳаббате ки рафтам папай ки салому алейк мекунед ва мегӯяд ки худ алло шоҳид аст ки ба забони русӣ гап зада наметавад. яке мегӯд ман мегӯяд ман русская ё ман русский мегӯяд. шарм медоред ба худо. обу хоки ватан куртон кунад. 1000 паспорти русиям гиред, 1000 паспорти амрикоиям гиред. як рӯз не як рӯз ватан шуморо суд мекунад. аммо мурдатона ватан суд мекунад. мо ҳама хелное мо ҳаракат мекунем, ҳамватан мегӯем, ҳамдиёр мегӯем. дар куҷое ки набошад ҳамватаномо бо як меҳру муҳаббати миллионҳо ҷамъ мекунанд ки ҳамон мурдаи ҳамахел бо баъзеҳо ҳамахели мурдаош ба ватан равад. ана ин меҳру муҳаббати ватандӯстӣ аст ки мо ҳам корро мекунем. биёед блогерое ки амин 4-5 блогеро биёед амин проблема дар мобайн барем. ин проблема бовар кунед проблемаи калон аст. насли наврас то рафтааст беодоб шуда истоданд, то рафтааст вайрон шуда истоданд. духтаро тикток шудагианд. бовар мекунед тикток, духтарои тоҷик тикток мешинанд, вайрон шуда истоданд. бояд насиҳат кунем, бояд дар ин роҳ гардонем. бояд ҳамин блогеро мо ҷамъията блогеро бояд навор кунем, бояд гап занем. то рафтааст навораи безеба бисёр тамошо мекунанд, наворое ки бо маънию мазмун ҳастанд, дастгирӣ намешавад. ин ҳамаш аз пишти ҳамин вирусе ки худшона тарафҳои вай мегиранд, амрикоӣ мегиранд ё рус мегиранд. ана ҳамин вирус ҳастин ки худашона шарм медоранд, гӯянд ки тоҷик. ту шарм медорӣ, паспорти тоҷикӣ нагир. ҳайвон ягон ҷо баромада наметавонӣ бе паспорти тоҷикӣ. ин паспорти тоҷикӣ аст ки ту амрико меравӣ, ин паспорти тоҷикӣ аст ки ту россия мебиёӣ. худо бехабар обу хоки ватан курат кунад, нону намаки ватан курат кунад. амахина як рӯз не як рӯз ба ватан во мебиёед. ҳами шумо худо бехабаро. то дар куҷое ки бошем бояд меҳру муҳаббати ватандӯстӣ аз байн наравад. бояд ба қадри ватан расем. мард он одаме ки рӯзи гузаштаашо фаромӯш накунад. худо нону обу ватана мехӯрем, обаша мехӯрем, тӯйҳо ба мерем. ҳамаш низирия нест. як сари дар сохун мешинем, баъде ки як ҷо рафтем камтар пулдор шудем, камтар дунёе дидем, шарм мекунем, гӯем ки шумо худо бехабаро медонистед ки тоҷик ки ҳаст. шумо намедонед тарихи худро, барои ҳавай шумо шарм мекунед. ин ҷавоб ба ҳамо худо бехабарост. баъзеҳо ба сахт нарасад агар ягон гапи безеб задем. бояд ин проблема аз мобайн барем. блогерҳо бояд навор кунем дар ҳамин бора. то рафтааст вайрон шуда истоданд насли наврас. пухи дар амони алло бошед. алам мекунад, бовар кунед, алам мекунад. خودتان احتیاط کنید. همه خیلی نفرهای باید از بین بریم. در شهر یکاترینبورگ قرار داریم، در خدمت شما هستیم. اینچنین در شهر مسکو کارو چند نمود کارها هست. در شهر یکاترینبورگ هست. یک برادر قدردان ما زاده ناحیه عینی بیزنسمن در بازار یوژنی وروتا مغازه شخصی خود را دارند. 2 نفر 3 نفر به اون شخصیت لازم است و در شهر یکاترینبورگ چند نمود کارها داریم. نمره من در زیر نوار میشد. در خدمت شما هستیم. اینچنین یک کسی ما در خدمت شما است. اینچنین برای دکومنت
прописка, регистрация, тамоми ҳуҷҷатҳо, перевод, документ, ҳама чиз номераи ман дар зер навор мешавад. Иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. боқӣ дар амони алло бошед. дуогӯи падару модар, дуогӯи ватани азизамон Тоҷикистон бошед. худатонро эҳтиёт кунед дар ғарибӣ чоҳу зиндон аст ёрон, балои ҷони инсон аст ёрон. худо сарҷам намояд халқи моро аз ин ғурбат ҷафо дидааст. шағол аз ватани худ шер аст. худованд ҳамамона ба рӯзи нек ба ватан расонад. амин я раббил оламин.